ассалому алейкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, ҷарроҳ, уролог ва андрологи клиникаи Орамед. имрӯз 3 июни соли 2024 сол аст ва тасмим гирифтем ки боз ба якчанд саволҳои хуби шумо ҷавоб гардем. дӯстони азиз, пеш аз шурӯи мавзӯъ мехоҳам як эълони муҳимро ба сами шумо расонам. оное ки моро пайгирӣ мекунанд медонанд ки соли гузашта мо дар мавзӯи тесттамомкунӣ ва роҳҳои ҳалли ин мушкилӣ як вебинари хубе кардагӣ будем ва шукр 99.9% шахсоне ки дар вебинар иштирок карданд тавонистанд ки алоқаи ҷинсии худро дароз кунанд ва то ҳанӯз ба ман менависанд, дар инстаграми ман, телеграми ман менависанд, миннатдориҳо баён мекунанд. барои ҳамин талабот бениҳоят зиёд буд, вале бисёриҳо натавонистанд боз иштирок кунанд дар ин вебинар ва барои ҳамин мо тасмим гирифтем ки боз қисми дуюми онро, яъне вебинар потоки дуюмро низ шурӯъ кунем ва барои шахсоне мекунем ки зуди инзолӣ доранд, яъне тесттамокунӣ доранд ва мехоҳанд ки ҳамин мушкилиро бартараф кунанд. ва агар шумо ҳамин мушкилиро дошта бошед, рӯзи 14 июн метавонед ки 14 июл метавонед дар вебинар иштирок кунед ва ман боварӣ дорам ки шумо пас аз тамошои ин вебинар ва пас аз он корҳое ки ман барои шумо мефаҳмонам, агар шумо онро анҷом диҳед, метавонед алоқаи ҷинсии худро дароз кунед. рӯзи 14 июл вебинар дар телеграм канали ман мешавад. Телеграм закрытый канал аст ва барои ҳамин ман ссилкаи ин каналро дар таги ҳамин навор мемонам ва инчунин шумо метавонед ҳамин гуна ки дар экран ман нишон дода истодам, метавонед дар поиск зуди инзолӣ нависед ва ҳамин гурӯҳро ёбед, дароед, обуна шавед ва интизори вебинар шавед. ман шуморо дар он ҷо интизор мешавам. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. хуб, мегзарем ба саволи якум. менависад ки доктор Умар, ман оиладор нестам, лекин метавонам фаҳмам ки ман тесттамокунӣ дорам ё ки не? хуб, бале, метавонед. танҳо пас аз суҳбат кардан бо духтур якчанд саволҳое аст ки духтур бояд ба шумо диҳад ва пас аз ҷавоби аниқ гирифтан метавонем ба шумо гӯем ки шумо ҳамин мушкилиро доред ё ки не. хуб, дар бисёр ҳолатҳо шахсоне ки ҳангоми худризоӣ, он чизе ки барои шумо тавсия намедиҳам, ҳангоми худризоӣ агар дар онҳо зуди инзолӣ дида шавад, мутаассифона дар давоми ҳаёт ин мушкилӣ пас аз оиладор шудан низ метавонад дар онҳо дида шавад. вале на дар ҳама ҳолатҳо, албатта дар бисёр ҳолатҳо. новаста аз ин чиз, дӯстони азиз, чӣ хеле ки фаҳмондагӣ ҳастам, роҳҳои ҳалли ин мушкилӣ вуҷуд дорад. оное ки ҳатто оиладор нестед, метавонед дар вебинар иштирок кунед рӯзи 14 июл ва маълумотҳои хуб дар ин мавзӯъ гиред. метавонед дар оянда аз ин чизҳо азият накашед. ман ссилкаро дар зери ҳамин навор мемонам. мегузарем ба саволи дуюм. менависад ки доктор, ман варикотселе дорам, вале дард намекунад. бояд ҷарроҳӣ кунам ё ки не? хуб, дӯстони азиз, вақте шуморо варикотселе диагноз мемонанд, ба шумо маслиҳат медиҳам ки ҳеҷ гоҳ саросима нашавед. ин ҷарроҳӣ ба қавли экстрени ҷарроҳӣ нест, яъне бояд шумо таъҷилан онро ҷарроҳӣ накунед. дар 80% ҳолатҳо варикотселеро ҷарроҳӣ намекунанд. бемороне ки назди мо меоянд медонанд, метавонед дар зери комментария нависед, оное ки назди ман омадагӣ ҳастанд медонанд ки аз 10 беморе ки бо варикотселе назди ман меоянд, дар 80% онҳо, яъне 8 онҳоро ман ҷарроҳӣ намекунам, ба хотире ки нишондиҳанда показания, яъне ниёз ба ҷарроҳӣ дар онҳо вуҷуд надорад. вале худи дарди варикотселе дар 87% ҳолатҳо дида намешавад. бемор дар 87% ҳолатҳо худаш эҳсос намекунад ки дар ӯ варикотселе дида мешавад ва вақте ки дигар мушкилиҳо мисли бенаслӣ ё ин ки дард дар онҳо пайдо мешавад, баъдан мо муайян мекунем ки дар онҳо варикотселе дида мешавад. вале мутаассифона варикотселе ғайр аз ҷарроҳӣ ягон роҳи тавбат надорад. ягон мазз, крем, гел, равғани зарди кӯҳна, равғани зарди нав, ягон заҳри мор, ягон чиз кӯмак намекунад. барои ҳамин пас аз муайян кардан ҳатман муайян кунед ки дар шумо, яъне нишондиҳанда ниёз ба ҷарроҳӣ вуҷуд дорад ё ки не, пас ҷарроҳӣ кунед. аслан дар 7 ҳолатҳо мо тавсия медиҳем ки варикотсели худро ҷарроҳӣ кунед. якум, ҳангоми дард дар моя. дуюм, ҳангоми хурдшави моя. сеюм, ҳангоми бенаслӣ, вақте ки сабаб дар худи шумо аст. чорум, вақте ки тестостерони шумо паст мешавад ва бо дигар усулҳо онро шумо барқарор кардан наметавонед. панҷум, мушкилиҳои психогенӣ, яъне вақте ки бемор медонад ки варикотселе дорад ва аз рӯи ҳамин чиз худро бемор ҳисоб мекунад. шашум, ҳангоми профилактика дар наврасон барои дар оянда бенасл нашудан. ва ҳафтум бошад, дӯстони азиз, ин дар ҳолати такроран ба вуҷуд омадани варикотселе. яъне як бор шумо ҷарроҳӣ шудагӣ ҳастед
вале боз дар шумо варикатсияле дида мешавад. Дар ин ҳолатҳо мо тавсия медиҳем ки шумо бояд ҷарроҳӣ кунед. Агар шумо варикатсияле дошта бошед, ягон мушкил нест, метавонед биёед ва мо муайян мекунем ки шумо бояд ҷарроҳӣ шавед ё ин ки не. Ман рақамҳои клиникаро дар рӯи экран мегузорам. Мегузорем ба саволи сеюм. Менависад ки доктор Умар, тобистон таги рег ва таги қум рафтан чӣ фоида ва чӣ зарар дорад? Ба киҳо мумкин аст ва ба киҳо мумкин нест? хуб, тавбат бо қумро дар забони тиб псаматерапия мегӯянд, дӯстони азиз, вале на ба ҳама иҷозат аст. ҳатто ба баъзе шахсон метавонад ки зарар расонад. ман аллакай сезон шурӯъ шудагиаст, бисёр аҳамият медиҳам. баъзе бемороне ба он ҷойҳо мераванд ки умуман ба онҳо яъне фоида надорад, якумаш, дуюм ки метавонад ҳатто зарар расонад. ҳатто ҳолатҳои фавти беморонро низ ман дар он ҷойҳо дидаги ҳастам. барои ҳамин дӯстони азиз, ман барои шумо мефаҳмонам ки киҳо бояд раванд, ба киҳо мумкин нест ва чӣ хел бояд шумо яъне аз ин чиз истифода кунед. Якчанд бемориҳое аст ки таги қум рафтан метавонад ба шумо яъне фоида расонад. Якум, шахсоне ки ревматизм доранд, остеоартрит доранд, вале дар ҳолати авҷгирӣ не, дар ҳолати хронически вақте музмин мешавад. Дар ҳолати авҷгирӣ ба шумо мумкин нест, дӯстони азиз. шахсоне ки дарди миён доранд, дарди мушакҳо, дарди буғумҳо доранд ва шахсоне ки травма гирифтагӣ ҳастанд, дар баъзе ҳолатҳо пас аз тавсия бо духтур метавонед аз ин чиз истифода кунед ва инчунин шахсоне ки реабилитатсия пас аз ҷарроҳӣ шудан дар буғумҳо мегузаранд. ба ин шахсҳо иҷозат аст танҳо пас аз гузаштани консултатсия бо ҳамон духтури табобатӣ. гармии қум ҳангоме ки шумо қисми бадани худро таги он мекунед, метавонад сабаби хубшавии гардиши хун дар ин қисм шавад ва инчунин ба қавле напряжения дар ҳамин мушакҳо гум мешавад ва ҳамон дардҳо дар буғумҳо ва дар мушакҳо метавонад ки гум шавад. вале дӯстони азиз, аз нигоҳи доказателяи медицина то ҳанӯз исбот шудагӣ нест фоидаи ин чиз, вале дар таҷриба ва дар он ҳолатҳое ки мо мебинем, мо дидагӣ ҳастем ки ба беморон метавонад ки кӯмак расонад. таҳқиқот дар ин чизҳо мутаассифона камтар вуҷуд дорад ва барои ҳамин агар духтур барои шумо ин чизро тавсия диҳад, метавонед аз ин чиз истифода кунед. таги қум ва таги рег рафтан ба баъзе беморон иҷозат нест, мисли бемориҳои пӯст, дерматит, экзема, псориаз ва открытая рана, яъне захми кушод. инчунин шахсоне ки бемориҳои рагҳои хунгар доранд, бемориҳои дилу рагҳои хунгар аниқтараш, мисли гипертоническая болезнь, сердечная недостаточность ва ғайро. ва инчунин шахсоне ки инфексияҳо доранд ва таспутоб доранд, яъне температураи баданашон баланд аст, ба ин шахсон низ иҷозат нест. ва инчунин шахсоне ки аз чангу ғубор яъне аллергия доранд ва ба қавле индивидуальная непереносимость доранд. акнун биёед ман ба шумо қоидаҳои асосии гузаштани ин протседураро мефаҳмонам. хуб, якум бояд шумо дар як рӯз аз 10 дақиқа то 30 дақиқа дар таги қум истед. аз он зиёд ба шумо тавсия намедиҳам, чунки зиёд истодан сабаби гирифтани ажог мешавад, яъне бадани шумо метавонад сӯзад ва шумо баръакс зарар бинед. дуюм, бояд шумо дар як ҳафта аз 2-3 маротиба зиёд наравед. сеюм, бояд ҳатман температура ҳарорати ҳамон қум ё ин ки рег бошад аз 40-45 градус баланд набошад, чунки метавонад баръакс ба шумо зарар расонад ва ба қавли чӣ хеле ки гуфтам шумо ажог гиред. ва чорум, бояд шумо ҳатман дар қисми аввали рӯз равед, яъне то соати 10-11 субҳ, чунки аз 11 он тараф қум ё ин ки рег бошад бениҳоят гарми бад мешавад. панҷум, ҳатман бояд шумо об зиёдтар нӯшед ҳангоми гузаштани ин процедура, чунки ҳангоме ки шумо арақ зиёд мекунед, организми шумо метавонад аз беобӣ азият кашад ва гурдаҳои шумо ва дигар узвҳои шумо метавонад зарари калон бинад. мегузарем ба саволи дигар. менависад доктор Умар, оиди обу тоби бадан маълумот диҳед. хуб, обу тоб додани бадан ё ин ки ба забони русӣ загар кардан бениҳоят фоидаҳои хуб дорад дар тобистон. дар ин ҳангом дар бадани шумо витамини Д ҳосил мешавад, сифати пӯсти шумо хуб мешавад ва инчунин стресс дар шумо гум мешавад, чунки дар ин ҳолат эндорфин ҳосил мешавад. вале ин низ қоидаҳои худро дорад. якум, шумо бояд ки то соати 10 субҳ ин корро анҷом диҳед ва инчунин бегоҳ дар соати 4 бегоҳ. дуюм, ҳатман аз гӯем кам шурӯъ кунед, яъне 10 минут, 15 минут ва баъдан 10-15 дақиқа ва баъдан метавонед рӯз аз рӯз дақиқаи истодан дар офтобро зиёдтар кардан гиред. сеюм, ҳатман шумо бояд ки аз кремҳое ки аз офтоб муҳофизат мекунанд, аз ин чизҳо истифода кунед. ин чизҳо ба шумо фоидаи бениҳоят хуб дорад ва
зарарҳои нурҳои ультрабунафше ки баъдан метавонад ба шумо зарари калон дошта бошад ва ҳатто ба гӯем бемориҳои саратони пӯст оварда расонад, аз ин чизо муҳофизат мекунад. ҳатман ин чизро истифода кунед ва инчунин ҳангоми обтоб додани бадан дар офтоб бояд шумо аз кӯлоҳ ва айнаки гӯем ки муҳофизаткунанда аз офтоб истифода кунед. саволи панҷум менависад ки доктор Умар, 1 сол аст ки ман аз титангел барои дароз кардани узви мардона истифода мебарам, вале натиҷа намедиҳад. Барои дарозкунии мардонагӣ чӣ чизҳоро истифода кунем? хуб дӯстони азиз, узви мардона то 18-21 солагӣ метавонад ки ҳаҷман калон шавад. аз 21 сола боло шавад, ба шумо тавсия медиҳам ки ягон чизро истифода накунед. дар ҳолати муқаррарӣ, яъне нормалӣ, узви мардона дар ҳолати фаъол буданаш агар аз 9 сантиметр зиёд бошад, ягон мушкил нест. дар бисёр ҳолатҳо аз шумо аз 9 зиёд аст, вале дар шумо пас аз тамошои порно ҳамин гуна комплексҳо пайдо шудагӣ аст. барои ҳамин дӯстони азиз ҳатман назорат кунед, агар аз 9 зиёд бошад мушкил нест, вале аз 9 кам бошад, дар шумо ҳолати микропенис дида мешавад. дар ин ҳолатҳо албатта шумо бояд назди духтури уролог, андролог равед ва ба шумо тавсияи худро медиҳад. вале ягон маз, крем, гел, ягон доруе барои дарозкунии узви мардона, чӣ титангел бошад, чӣ дигар чизое ки ман дар рӯи экран мемонам, ба шумо кӯмак намерасонад. бефоида дӯстони азиз, маблағи худро сарф накунед. ин доруҳо бениҳоят гарон ҳастанд, қимат ҳастанд. шумо бефоида ба қавле сарф мекунед пули худро. вале роҳҳои дарозкунии узви мардона вуҷуд дорад. албатта ин роҳи ҷарроҳӣ ҳаст, вале ба ягонтаи шумо инро тавсия намедиҳам, чунки ҷарроҳӣ калон аст. баръакс дар баъзе ҳолатҳо метавонад баръакс шумо зарар бинед, якбора узви мардона метавонад ки хурд шавад. аз стречер, екстендер ё ин ки вакуумаи помпа низ метавонед истифода кунед. дар баъзе шахсон метавонад ин чизҳо ҳангоми дуруст истифода бурдан ва муддати тӯлонӣ истифода бурдан метавонад ягон сантиметр кӯмак расонад. дӯстони азиз, бояд ҳар қадаре ки набошад 9, 10 ё ин ки 11 ё ин ки 15 бояд ки хуб фаъол бошад ва хуб, яъне шумо онро истифода бурда тавонед. дӯстони азиз, ин чизро ба шумо тавсия медиҳам ки бисёре бояд фикр накунед ва боз тавсия медиҳам ки порно тамошо накунед. ҳар чизе ки дар фикри шумо меояд, ин пас аз тамошои ҳамин наврҳои порнографӣ меояд. саволи шашум, саволи охирон менависад ки доктор Умар, пас аз ҳоҷатхона вақте ки таҳорат ё ин ки оббозӣ мекунам, боз манро пешоб мегирад. барои чӣ? хуб, ин ягон мушкилӣ нест. дар 99% ҳолатҳо ин як рефлекс аст ва ҳангоми шунидани оби, яъне садои об, ё ин ки ҳангоми дар бадани шумо об расидан, яъне ҳамон пешобдони шумо чӣ хеле ки медонед торҳои асаб дорад, ба қавле ба ҳаяҷон меояд ва дар шумо хоҳиши пешоб кардан ба вуҷуд меояд. ин ягон мушкилӣ нест дӯстони азиз. бо ин чиз мубориза бурдан низ бефоида аст, ягон чиз кӯмак намекунад. беҳтараш дар ин чиз бисёр дар ин мавзӯъ фикр накунед ва аҳамият надиҳед. хуб, дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. ҳамаи шуморо рӯзи 14 июл дар телеграм дар вебинар, оное ки зудинзолӣ доред, тест давомкунӣ доред, интизор мешавам. ин вебинар бениҳоят вебинари хуб мешавад ва худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.